имрӯз мо як расми зеборо ранг мекунем ва якҷоя рангҳоро меомӯзем. Биёед оғоз кунем. Today we will call a beautiful picture and learn colors together. Let's start. Оли ҷаноб, агар ба шумо писанд омад, лайк монед ва ба канал обуна шавед. Awesome! If you liked it, give a like and subscribe.